салому алейкум дӯстони азизу меҳрубон. имрӯз 6 июл аст ва мо рафтем ба ресторани ҳаят барои омода шудан ба конференсия. Конференсияи мо рӯзи 7 июл соати 11 дар ана ҳамин ресторани ҳаят мегузарад. Ман омадам ва ба дарунаш даромадам. Бениҳоят ресторани зебо, гостиницаи зебо ва дар ин гостиница зиёда 3 то ресторан будааст ва ресторани калонтаринашро мо гирифтем. Бениҳоят калон зиёда аз 500 нафар одамонро мебарад ва дар ин ҷо занҳои азизу меҳрубон руководствои компания Фабриликро дидем. Апайседаҷон низ омадан бо директорҳои дигар ва дар ин ҷо кӯбанҳои тиллое ки аз званияи директорӣ табдил карда мешавад монда буд ва боз чекҳои миллионерӣ аз званияи лидерӣ дар саҳна табрик мекунанд ва дар ин ҷо ман кӯбани худамро дидам. бениҳоят хурсанд шудам. омодагии мо аз рӯи миллион. ҳамаи шуморо низ интизорем. занҳои азиз, шумо низ ба конференсияи мо биёед.